ассалому алейкум тамошобинони арҷманд. Нашри навбатии барномаи ахбори Вазорати корҳои дохилӣ оиди фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ дар самти пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин ва муҷозот кашидани афроди ҷинояткори ҳуқуқвайронкунанда маълумот медиҳад. Дар студия бо шумо мо Рухсор Таваллузода. содиршавии амалҳои ношоиста ва риоя накардани талаботи қонуну қоидаҳои амалкунанда аз ҷониби бархе аз наврасону ноболиғон боиси ташвиш ва нигаронӣ буда. Сабаби асосии сар задани қонуншиканӣ ва ҷиноят мебошад. Инчунин беназоратию бепарвоии бархе аз падару модар ва фаъолияти сусту бетаъсири бахшҳои тарбиявии баъзе аз муассисаҳои таълимӣ низ дар доғдор гардидани номаи аъмоли нафарони алоҳида хонандагони муассисаи таълимӣ сабаб мегардад. Сироҷдини Шакурӣ оиди даст ба ҷинояти авбошӣ задани хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт гузориш таҳия кардааст. чанд рӯз қабл дар як қатор шабакаҳои иҷтимоӣ наворе нашр гардид ки дар он муноқиша ва зери лату кӯб қарор додани як нафар ноболиғ аз ҷониби гурӯҳи наврасон инъикос ёфтааст. ин навор вокунишҳои шадиди шаҳрвандон ва корбарони шабакаҳои иҷтимоиро ба миён оварда аз мақомоти корҳои дохилӣ хостори андешидани чораҳои таъсиррасони қонунӣ шуданд. вобаста ба ин аз ҷониби кормандони мақомоти милитсияи пойтахт як қатор чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ гузаронида шуда, ҳолати ҷинояти мазкур пурра муайян карда шуда, вайронкунандагони тартиботи ҷамъиятӣ дастгир карда шуданд. дар натиҷаи санҷиш муайян гардид ки ҳодисаи мазкур санаи 30 ноябри соли ҷорӣ тақрибан соати 13 дар кӯчаи Фирдавсии шаҳри Душанбе рух додааст. хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 77, 78 ва 57 ки бо ҳамдигар рафиқанд, бо маслиҳати пешакӣ як нафар хонандаи синфи 8-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5-ро мавриди лату кӯби шадид қарор дода, ҳамзамон ҳолати авбошии худро наворбардорӣ ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр карданд. моро тақрибан соати 1 фариёд кардаем, онро дар пеши майдончаи варзишӣ ҳама каса латуф кардаем. ман, Рофе, Алиҷон, Муҳаммад, Усмон онро задем. дар назди стадиони наздикии масҷид ӯро латуф кардем ва дар он ҷанг айнакдораш ман будам. мо ҷумъахонро аз пеши мактаби 5 фиреб карда ба 65 овардем ва бо ҳамроҳии Рофешон ӯро латуф карда ва ман камера кардам, наворро ман камера кардам ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ партофтам. айни замон 5 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 77, 78 ва 57 ҳамчун гумонбар дастгир гардида, нисбаташон тибқи талаботи моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятии оғоз ва мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. кормандони шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Қубодиён аз ошкорёбии дуздии чорво дар ҳудуди ноҳияи мазкур хабар медиҳанд. 101 сар чорвои майдаи сокини 70-солаи ноҳияи Қубодиён ҳадафи дуздӣ қарор гирифтааст. кормандони милитсия ҳангоми доир намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ як нафар ҷавонро ҳамчун гумонбар дар ин ҷиноят боздошт намуданд. Офоқи Қодириён оиди чапдастии гумонбари 29-сола гузориш омода кардааст. боиси таассуф аст ки баъзе аз нафарони гумроҳ даст ба кирдорҳои хилофи қонун зада солҳои тӯлонии умри азизи хешро пушти панҷараҳои маҳбас сипарӣ месозанд. ба шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Қубодиён сокини ноҳияи мазкур Рамашоев Хурсанд соли таваллудаш 1952 бо ариза муроҷиат намуд ки шаби 14 декабри соли равон шахсони номаълум ғайриқонунӣ аз бошишгоҳи муваққатиаш воқеъ дар корхонаи пахтатозакунии деҳаи Равшанободи ноҳияи мазкур 101 сар чорвои майдаи шохдорро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. гузаронидани чорабиниҳои фаврию ҷустуҷӯӣ ва фаъолияти хубу хизмати шабонарӯзии кормандони милитсия имкон дод то ҷиноят ошкор ва гумонбари он дастгир карда шавад. ин нафар Рамашоев Акмал соли таваллудаш 1993 сокини ҷамоати деҳоти Ниёзови ноҳияи Қубодиён мебошад. дар рафти пурсиш муайян карда шуд ки Рамашоев Акмал шаби 14 декабри соли равон аз оромии шаб ва набудани одамон дар гирду атроф истифода намуда
واردی صحنی حولی کارخانه پخت تازه‌کنی واقع در دهه روشن‌آبادی ناحیه مذکور گردیده از داخل اوغل خانه کارخانه 101 سر چارواهای خوری شاخدار که به شهروند رمشایف خرسند تعلق داشت دزدیده از جای حادثه غیب زده است. با این کردار جنایتکارانش به جبریده تقریبا 98,000 سامانی ضرری جدی رسانیده است. یا صدیق اونا مولا گرفته دزدیده برماده بودم ای درنی زود رادا گرفتم رفتم رادا همون حدیثه که مولا گمشید موندگیش ماشین زدگیش ماشین زد موندگیش برقرار شد. در شعبچه تفتیشاتی شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه قبادیان نسبتی رحمت شایف اکمل پرونده جنایتی با ماده 244 قسم 4 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. یک نفر ساکن شهری باختر با جرم 6 لحظه جنایت قلابی بازداشت گردید. بازداشت گردیده با راه فریب از شهروندان از 50,000 سامانی تا 160,000 سامانی گرفته با وعده بر زیاد برگرداندن مبلغ آنها را فریب داده و به ضرر کلان اقتصادی گرفتار کرده است. گزارش نوبتی عاید عوام فریبی این نفر آماده شده است. نفرانی که دست به کردارهای غیرقانونی میزنند اندیشه از آن ندارند که هر یک عمل خلاف قانون در پی جوابگری دارد. کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر باختر کردارهای عوام فریبانه یک نفر ساکن شهر باختر بابا جانف عبدالسلیم سال تولدش 1986 را در پی ریزه های شهروندان عاید با راه فریب تصرف نمودن مبلغ های کلان پولیشان آشکار نمودند. چطوری که در هفته تفتیشات معین گردید بابا جانف عبدالسلیم از شهروندان جهانگیری میرزا رجب مبلغ 160,000 سامانی، از عبدالرحیموف بوری خان 50,000 سامانی و از چند نفری دیگر مبلغ‌های پولی گرفته و عدم دیدید که در مدت یک چند روز این مبلغ‌ها را با فایزی بلند به آنها برمیگرداند. ولی تلاش‌های نفرانی به دام فریب بابا جانف افتاده بی نتیجه انجامید. آنها مجبور میشوند که به کارمندان میلیسیا مراجعت نمایند. بابا جانف مبلغ‌های با راه جنایت به دست آورده‌اش را در احتیاجات شخصیش صرف کرده و عین حال در 6 حالت جنایتی قلابی گمانبر دانسته می شود. خوشبختانه کارمندان میلیسیا در یک مدتی کوتاه گمانبر را دستگیر و کردارهای قلابی او را آشکار نمودند. چند نفر دیگر شهروندان این شهر کنتپر مبلغ گرفتند برای فروده خانم صرف کردند. از مبلغشان را برنگرداندند. در شعبچه تفتیشاتی شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر باختر نسبتی گمانبر با ماده 247 قسم 3 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. با پیشنهاد مواد مذکور از شهروندانی که به دام فریب این نفر جنایت پیشه افتادند خواهش کرده می شود که آنها می توانند به شعبه های وزارت کارهای داخلی محلی زیستشان مراجعت نمایند. با وجود آن که طبق قانونگذاری جمهوری تاجیکستان از سال 2008 این جانب واردات، خرید و فروش و استفاده موادهای طرفگری را منع گردیده جوابگری مأموری و جنایتی پیش بینی شده باشد هم متاسفانه در عرفه جشنگیری سال نو میلادی معاملات غیرقانونی آن به مشاهده می رسد. گزارش نوبتی عاید مصادره بیش از 2 میلیون عدد موادهای پیروتکنیکی آماده گردیده است. با نظرداشت خوفناکی و عاقبت‌های ناخوش چون آتش‌انگیزی و جراحت جسمانی برداشتن در جمهوری تاجیکستان معاملات مواد طرفگری منع کرده شده، همه گونه کردار علاقمند به آن عمل غیرقانونی بوده جوابگری مأموری هم جنایتی در پی دارد. اما همساله در عرفه جشنگیری سال نو میلادی چنین کردارهای ضد حقوقی با بهانه دلخوشی اوج گرفته اساساً جوانان و نورسان به چنین کردار ضد قانونی دست میزنند که این باعث نگرانی است. با وجود منع گردیدن واردات، نگاهداری و فروش غیر قانونی موادهای طرفگری در قلمرو کشور ما باز هم پیدا می‌گردند نفرانی که برخلاف قانون‌های عمل کننده کشور رفتار نموده به خاطر به دست آوردن درآمد مفت دست به قانون ویرانکنی می‌زنند.
аз ҷониби кормандони раёсати кофтгоҳи ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ Воситов Парвиз соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои ба муомилот баровардани маводҳои пиротехникӣ боздошт гардид. ҳангоми аз назаргузаронии 70 адад қуттиҳои калон ки боздошт гардида дар як воситаи нақлиёти боркаш ҷой карда буд, зиёда аз 2 миллион адад маводҳои тарфгарӣ дарёфту мусодира карда шуд. дар рафти тафтишот гумонбаршуда нишон дод ки маводҳои зарароварро аз хориҷи кишвар ба ҷумҳурии Тоҷикистон ғайриқонунӣ ворид сохта мехост дар шаҳри Душанбе ба фурӯш бароварда ва аз ин ҳисоб фоида ба даст орад. ман ин маводҳои тафгариро аз шаҳрванди Қирғизистон ки ба ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ворид кардам, онро бо маблағи $5000, тахминан $5000 харидорӣ намудам. онро мехостам ки ба шаҳрвандони худомон ба фурӯш барорам ки ҳангоми фурӯхтан маро коргарои раёсати кофтгоҳи ҷиноӣ дастгир карданд. айни ҳол оиди ин қазия тибқи талаботи моддаи 199 илова 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ бозгардида тафтишот идома дорад. сокини 42-солаи вилояти Суғд Умарҷон Усмонхоҷаев ба шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бустон дар он хусус муроҷиат намудааст ки шахсони номаълум бо роҳи ғорат зиёда аз 500 000 сомонияшро тасарруф намуданд. маврид ба зикр аст ки санаи 1 декабр дар назди манзили истиқоматиаш гумонбарон бо истифодаи зӯроварӣ ҷуздонашро тасарруф намуда ба ӯ зарари махсусан калон расониданд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бустон тавонистанд баъди муроҷиати ҷалбдидаи ҳадафи ҳамлаи ғоратгарона қарор гирифта сарроф ё ба истилоҳ валючик Умарҷон Усмонхоҷаев соли таваллудаш 1980 ки ду шахси номаълум санаи 1 декабр тахминан соатҳои 20:40 дар назди бинои истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи 25-солагии Истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистони шаҳри Бустон бо истифодаи зӯроварӣ ҷуздонашро тасарруф намуда ба ӯ зарари махсусан калон расониданд бо изи гарм ҷинояти дараҷаи хавфнокиаш махсусан вазнинро ошкор намоянд. тавре милитсияи шаҳри Бустон иттилоъ медиҳад, ҷинояти мазкур ғоратгарии таҳриррезишудае мебошад ки бо омодагии пешакӣ содир шудааст. шаҳрванд Отаҷонов Шерзод Равшанович соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи шаҳри Гулистон ва ҳаммаслаки ӯ Жураққулов Убайдулло Бобоҷонович соли таваллудаш 2000 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Фахрободи ноҳияи Хуросон гумонбароне мебошанд ки бо истифодаи зӯроварӣ ҷуздони соҳибкорро тасарруф намуданд ки дар дохили он 260 000 сомонӣ, 11 000 евро, 350 000 рубли русӣ ва $1800 мавҷуд буд. тобистон омадам ба ҳамон ҷое ки сум алиш мекунам. онҷо омадам, сум додум ки алиш кунам, сумаш набуд, мошинаш рафт алиш кард. ҳамонҷо да дидам ки мошинаш да сум ҳай. баъд дидим, баъд ҳамин фикр да задам ки ҳамин сумоша гирам. ҳарду гумонбаршуда гузаштаи догдоркунандаи ҷиноятӣ дошта қаблан барои дуздиву ғоратгарӣ суд шуданд. маҳз содир намудани ғоратгарӣ ва ба даст овардани даромади муфт онҳоро муттаҳид кардааст, ҳарчанд қаблан ҳамдигарро намешинохтанд. гумонбаршуда Шерзод Отаҷонов баъди омӯзиши реҷаи корӣ, дарёфти маълумот оиди маблағи пулӣ ва муносибати бепарвоёнаи Валючик дар самти нигаҳдорӣ ва ҳамлу нақли пули нақд бо дӯстони ҷиноятиаш ки дар Федератсияи Россия дар муассисаи ислоҳӣ адои ҷазо менамоянд, гуфтугӯи телефонӣ анҷом дода дар баробари расонидани маълумоти мазкур сафарбар намудани иҷрокунандаеро дархост менамоянд ки дар амалӣ гардонидани ҳадафи яғмогарӣ кӯмак расонад. маҳз бо роҳнамоии онҳо Убайдулло Жураққулов ва Шерзод Отаҷонов бо ҳамшинос соҳибкору ғофилгир ва сармояи ӯро ки ба 524 000 сомонӣ баробар буд тасарруф менамоянд. ай мошинаш якта сумкаи варзиширо гирифт фуромад. мо медонистем ки дар он сумкаи варзишӣ сум буд. мо ба амрам буда чӣ кардем, пеш рафтем. мақсад шапошап кардем, баъд сумкаро гирифтам, гирехтем.
баъди муроҷиати ҷарбида мақомоти милитсияи шаҳри бӯстон амалиёти боздошт эълон намуда бо сафарбарии қувваҳои мақомоти таъминкунандаи амният ҳудуди шаҳрро иҳота ва бо изи гарм саркардаи ҷинояти ғоратгарӣ шаҳрванд Шерзод Отаҷоновро дар ҳудуди шаҳри бӯстон ва бо доир намудани маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ бо гузашти 4 шабона рӯз гумонбаршуда Убайдулло Журақулов дар ҳудуди ноҳияи Рудакӣ дастгир карда шуд. қисме аз далелҳои шаъӣ баробар ба 283124 сомонӣ маблағи пулӣ тасарруфшуда аз ӯ дарёфт гардид ва ҷомеа аз ҳузури афроди хавфноки зараррасони моликияти мардум эмин монд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 248 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ҳамасола 27 декабр ҳамчун рӯзи шиноснома дар хадамоти шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилӣ ва ҷузъу томҳои он ҷашн гирифта мешавад. бо иштироки роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ва ҳайати шахсии хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ ва бахшҳои он инчунин собиқадорони соҳа чорабинӣ баргузор гардид. муовини вазири корҳои дохилӣ генерал-майёри милитсия Насимзода Акбар Ғиёс иброз дошт ки пас аз соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сиёсати хиратмандонау созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ дар баробари дигар идорау сохторҳои қудратии кишвар сохтори вазорати корҳои дохилӣ ва ҷузъу томҳои он низ мукаммал ва ба як неҳоди пуриқтидори давлатӣ мубаддал гардид. хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ низ як ҷузъи пешбари самти фаъолият ба шумор рафта бо мақсади боз ҳам хубтару беҳтар ба роҳ мондани ин самти фаъолият бо дастгириҳои ҳамаҷонибаи роҳбарияти ҳукумати кишвар ба пешравиҳои назаррас ноил гардидааст. сардори хадамоти шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилӣ зимни суханронӣ иброз дошт ки ҳайати шахсии ин ниҳод тибқи қонунгузории кишвар ва санадҳои меъёрии ҳуқуқие ки ҷумҳурии Тоҷикистон онро эътироф намудааст фаъолияти худро ба роҳ монда вазифаҳои хизматиашонро оид ба назорат нигоҳдорӣ ва хизматрасонии давлатӣ дар самтҳои фаъолияти шиносномавию ба қайдгирӣ ба ҳисобгирии аҳолӣ масъалаҳои шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон гурезаҳо додани гувоҳномаи иқомат барои зисти доимӣ ба шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд назорати будубоши шаҳрвандони хориҷӣ инчунин амалӣ намудани дигар ӯҳдадориҳое ки қонунгузорӣ ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ муқаррар намудааст ҳамаҷониба ва дар сатҳи зарурӣ иҷро намуда истоданд. ҳамзамон сардори хадамот илова намуд ки воҳидҳои поёнии хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ дар таркиби сохтории раёсатҳо ва шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо ҳамарӯза баҳри иҷрои вазифаҳои ба зиммадоштаашон ҷиҳати беҳтар намудани хизматрасонӣ ба аҳолӣ фаъолият доранд. дар идомаи чорабинӣ ба як қатор кормандони ин ниҳод рутбаҳои навбатӣ ва ифтихорномаву сипоснома тақдим карда шуд. ҳамзамон собиқадорони соҳа ба мукофотпулӣ қадрдонӣ карда шуданд. кормандони бахши мазкур иброз доштанд ки баҳри иҷроиши дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ саривақт бо шиносномаи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон таъмин намудани шаҳрвандон ва дигар ӯҳдадориҳои хизматие ки ба самти фаъолият вобаста мебошанд донишу малакаи касбии худро равона сохта ба масъулияти баланд вазифаҳои хизматии худро иҷро менамоянд. طبق طلبات قاعده‌های حرکت در راه رانندگان واسطه‌های نقلیات وظیفه دارند که هنگام حرکت واسطه‌های نقلیاتی که نقش مخصوص داشته و با چراغک‌های شعله‌ور و صدایشان خصوصیت فرق‌کنندگی دارند مانع ایجاد نکنند. هرچند به همگان معلوم است که واسطه‌های نقلیاتی خدمات آتش نشانی، یاری تعجیلی، حادثه‌های فوق‌العاده و میلیسیا برای نجات و امن اهالی شتاب می‌نمایند، متأسفانه هنوز هم برخی از رانندگان در چنین لحظه‌های حساس و تقدیرساز توسط واسطه‌های نقلیاتیشان مانع حرکت چنین نقلیات میشوند و نمیگذارند حرکت آزاد داشته باشند. جهت برطرف نمودن این گونه مشکلات با نظرداشت اجرایش طلبات قانون‌های جاری، رهبریت شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخله در ولایت ختلان اقدام گرفتند بهر بلند برداشتن معلوماتنامه رانندگان در چنین حالت تاثیرگذار باشند. عملیاتی که از سنه 15 دکبر سال 2022 تحت عنوان واسطه‌های نقلیاتی مخصوص تشکیل و گذرانیده شد به تاثیر نماند. با این مقصد هیئت شخصی بازرسی دولتی اتومبیلی اوید به پیشگیری و آشکار نمودن قاعده و ایرانکنی‌های حرکت در راه وابسته به ایجاد نمودن مانع و یا خود راه ندادن با واسطه‌های نقلیاتی مخصوص کوتاه‌ترین مدت ضمن نظارت خویش در مرکز ولایت برخی از رانندگان را بازداشت نموده نسبتشان طبق ماده 318 کدکس حقوق و ایرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان چاره‌اندیشی نمودند. نوابسته از آنکه در مرکز ولایت ختلان شدتناکی حرکت واسطه‌های نقلیات
то як андоза боиси нигаронӣ қарор гирифтаву ҳолат мураккаб гардидааст, ронандагонро лозим аст дар ҳолатҳои зарурӣ ба чунин воситаҳои нақлиётии хизматрасон имкони ҳаракат диҳанд, чунки мувофиқи даъвати аҳолӣ саривақтӣ ҳозир шудани кормандони хадамоти оташнишонӣ, ёрии таъҷилӣ, ҳолатҳои фавқулода ва дигар воситаҳои нақлиётие ки дорои чароғакҳои шуълавари рангҳои кабуду сурх ва садои овози махсус мебошанду шитоб доранд, монеаҳо бояд аз роҳ бартараф гарданд. ҳамин тариқ дар баробари баргузории чунин амалиёти мақсаднок, кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохила дар вилояти Хатлон байни табақаҳои гуногуни аҳолӣ низ хоса дар ташкилоту муассисаҳо вохӯриву мулоқотҳои судманд баргузор намуда, моҳияти мавзӯъро ба таври лозима фаҳмониданд, ки ин тарзи корбарияшон манфиатовар хоҳад буд. ин буд муҳтавои барномаи имрӯза. мо хостем барои тарбияи ҳуқуқи шумо тамошобинони арҷуманд аз далелҳои тасдиқшудаи тафтиётӣ маълумот диҳем. барои пояндагии амнияту субот дар муҳите ки зиндагӣ доред бо милитсия ҳамкорӣ намоед. то дидори навбатӣ, хайр. шумо мехоҳед хариди фоидаовар бикунед, пас марҳамат ба мағозаи беҳтарин. молҳои техникӣ аз брендҳои ҷаҳонӣ бо тахфифи махсус. ба ҳама намуди молҳои мо. суроға кӯчаи озодӣ, паҳлӯи факултаи филологияи тоҷик. мағозаи беҳтарин. шитобед то хариди қулай намоед.